салому дуруд дӯстони азиз, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба шабакаи молбозори Масчо дӯсто. Навори имрӯзаро тамошо кунед, ки соҳиби як сар қушқори яксола падарка мешавад. Дӯстони азиз, аз навор берун наборед, маълумоти пурраро гиред, баъдан мола харадорӣ кунед. Дӯсто, навори имрӯзаи мо 61 сар қушқор аст. Дӯсто, 60 сараш барраи ҳамин сола моҳи декабр январ таваллуд шудагӣ ва як сараш барои Иди Қурбон, ҳамчун аз номи мо падарка. Дӯстони азиз, касе агар ҳамин молоро хаridорӣ кунад, як сар қушқори элита падарка калон. Ман ин молое ки мебинед думошон калони зури баланданд, дӯсто, чиста барои қушқорианд. Ман майда як қаватошон дора, як чандташ майдатара. Ҳам моло дӯсто андар якдигаранд. Агар ҳамашон хеле калони калон шавад, 3000 ҳам наметавонед харидан. Андар якдигар, дӯстони азиз, андар якдигар гирифтем, мо ҳам андар якдигар мефурӯшем. 10 донашо фурӯшед Бобурҷон, 5 донашо фурӯшед, 2 донаша барои мотед, барои мисол қурбонӣ гирем, ё 2 донаша барои қушқорӣ гирем. Ин хеле чиз нест. Ҳамин 60 сари аллоқ топ агар савдо шавад мешавад, нашавад 15 сар ё ки 20 сар карда барои шумо ба фурӯш пешниҳод мекунем. Дӯстон, ҳозираш 60 сар қушқор барра декабр январ гуфтем таваллуд шудагӣ. Нархошон 2550 сомонӣ камутун арзон мешавад. Ё арзон карда медиҳем дӯсто, ё ки дастсаф карда медиҳем. Як сар қушқор бо падарка мешавад. Вай ҳисоб нест. 60 бо пул метед, қушқори калон 61 мешавад. 61 ҳисоб не, 61 падарка мешавад. Шумо бо ҳамчун туҳфа барои Иди Қурбон як 37 кило 35 кило гӯшт дорад. Дар охири видео мемонем. Мана дӯсто, ман ин қушқор як сола қушқор аст. баъдан фарбе то Иди Қурбон бонӣ кунед, худохоҳ як 45 кило гӯшти тоза мекунад. Дандон барра аст, оли барраи як сола 2550 сомонӣ. шанс аз даст намедем. успед мекунем, то харидорӣ мекунем. 60 сар қушқор мегиред, як қушқор падарка. Дастсафкаш худӣ бошад, ягон муомила мекунем. нарху гуфтагӣ зиёд ё камтар карда дастсафка мекунем. Агар ки омада дар таги дар гиред, аз 2550 яъне 60аш бо арзон мешавад ва як қушқор падарка мешавад. Худо нигаҳбон дӯстои азиз.